11 апрели соли 2022 зимни гузарондани амалиёти муштараки кормандони раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва сарҳадбонони раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар минтақаи назди сарҳадии ноҳияи 5 вилояти Хатлон як ҳолати қочоқи воситаҳои нашадор дар ҳаҷми махсусан калон ошкор ва пешгирӣ карда шуд. гурӯҳи се нафараи қочоқбари афғон бо роҳбарии шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон бо номи Исматулло тахминан 45 сола сокини вулусволии имомсоҳиби вилояти Қундуз хатти сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар минтақаи мазкур ғайриқонунӣ убур намуда дар се борхалта воситаҳои нашадорро ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуд. ҳангоми гузарондани амалиёти дастгиркунӣ аъзоёни гурӯҳи мазкур ба амри сарҳадбонон итоат накарда бо истифода аз силоҳи оташфишон муқобилияти мусаллаҳона нишон доданд. дар натиҷаи задухӯрди мусаллаҳона ду нафар қочоқчии афғон аз торикии шаб истифода намуда тавассути дарёи Панҷ ба самти Афғонистон фирор намуданд. як нафари ин гурӯҳ безарар гардонида шуд ва ҷасадаш дар оби дарё ғарқ шуд. зимни аз назаргузаронии ҷои ҳодиса се борхалта бо миқдори махсусан калон 63 килограмм воситаҳои нашадор дарёфт ва мусодира карда шуд. вобаста ба далели мазкур аз ҷониби шӯъбаи тафтишоти раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4, 289 қисми 2, 335 қисми 2 ва 195 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. имрӯз душанбе воқеан ба шаҳри афсонавӣ мубаддал шудааст. зебогии боғҳои камназир ва гулгаштҳои дилрабои пойтахт, фаввораҳои зебою дилфиреб, гулубутаҳои рангурангу назаррабо, дарахтони нодири ҳамеша сабзу сояафкан ва ороишии он ба чашму рӯҳи инсон таъсири мусбат гузошта ба маконҳои писандида ва сайру сайёҳати сокинону сайёҳони пойтахт табдил ёфтаанд. тибқи иттилои Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурӣ аз аввали мавсим дар ҳудуди шаҳри Душанбе 291750 беғ ниҳолҳои ороишиву сояафкан, мевадиҳандаю буттагӣ ва дар гулгашту хиёбон ва боғҳои фарҳангу фароғатии пойтахт зиёда аз 10 миллиону 18 ҳазор дона гулҳои мавсимию бисёрсола шинонида шудаанд ки аз ин шумора зиёда аз 4 миллиону 538 ҳазор дона гулҳои мавсимӣ ва беш аз 5 миллиону 480 ҳазор донааш гули лола мебошад. бо мақсади ободу зебо намудани қитъаҳои алоҳидаи ноҳияҳои пойтахт ва мутобиқ ба талаботи агротехникӣ шинонидани дарахту бута ва гулу сабзазор дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи таздиқи нақшаи чорабиниҳо оид ба ниҳолшинонию сабзкорӣ дар мавсими тирамоҳи соли 2021 ва баҳори соли 2022 дар шаҳри Душанбе шинонидани 263644 беғ ниҳолҳои ороишӣ ва сояафкан ба нақша гирифта шудааст. ҷиҳати ҷалби таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеа ба корҳои ободонию ниҳолшинонӣ ва ба шаҳри гулрез табдил додани пойтахт дар ин давра дар ҳудуди шаҳри Душанбе 3 миллиону 469 ҳазору 53 дона қаламчаи гули садбарг дар минтақаҳои муайяншуда шинонида шуд. бояд гуфт ки бо дастури мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади таъмини кӯчаву хиёбон ва боғу гулгаштҳо бо гулҳои тару тозаи ороишӣ дар ҳудуди корхонаи воҳиди давлатии сабзкории пойтахт бо ҷалби мутахассисон ва дар доираи талаботи агротехникӣ усули муосири гулпарварӣ ба роҳ монда шуд. корхона аз 3 қитъа, як гармхонаи замонавӣ, 4 гармхонаи калон ва 13 гармхонаи хурд иборат буда баҳри хурраму зебо ва сарсабз гардонидани шаҳри Душанбе фаъолият менамоянд. бо таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумат нисбат ба соҳаи маориф даври муассисавии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Мақсумоваи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бо иштироки намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва роҳбарияти коллеҷ оғоз гардид. мутобиқи маълумот дар даври муассисавии озмун 375 нафар донишҷӯёни болоиқати коллеҷ номнавис гардиданд. ҷавобан ба ин ғамхорию дастгириҳои пешрӯи муаззами миллат ҳамеша дар пайи омӯзиш бошем. зимни чорабинӣ таъкид рафт ки соли чорум аст ки таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор мегардад ва сол то сол дар сифату мазмуни ин озмун пешравиҳои назаррас дида мешавад. барои иштироки фаъолонаи донишҷӯёни коллеҷи мазкур дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҳайати омӯзгорон пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида бо
бо шогирдон аз китобхонаи ин боргоҳи илму маърифат ва дигар сарчашмаҳо самаранок истифода менамоянд. мо дар озмуни гирандани стипендияи раиси шаҳр иштирок карда ҷои намоёнро гирифтем ва ин ҳама кӯшишу талошҳои устодоне мебошанд ки моро таълим доданд ва боз ҳам дар оянда кӯшишу заҳмат ва талош мекунем ки боз ҷойҳои намоёнро бигирем. қадршиносии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявию шаҳрӣ аз ҷониби маъмурияти муассисаҳои таълимӣ боис мегардад ки дигар донишҷӯён ба илмомӯзӣ бештар ҷалб гарданд. ин навбат 4 нафар донишҷӯёни фаъоли коллеҷ ки дар озмун барои дарёфти стипендияи раиси шаҳри душанбе ширкат варзида ғолибият ба даст оварданд, иловатан аз ҷониби маъмурияти коллеҷи мазкур бо ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадр карда шуданд. таъкид шуд ки махсус наврасону ҷавонон ки ояндаи давлату миллат маҳсуб мешаванд дар меҳвари сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати мамлакат ба хусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта таваҷҷӯҳу ғамхорӣ нисбат ба онҳо ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ зоҳир гардида сол то сол густариш пайдо мекунад. аз ин рӯ онҳоро мебояд бо истифодаи самараноки чунин имкониятҳо ҳарчи бештар савияи дониши хешро сайқал дода ҷаҳонбинияшонро васеъ гардонанду соҳиби обрӯ нуфуз шаванд ва дар боз ҳам гулгулшукуфон гардидани тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзанда гузоранд. картошкакорӣ яке аз соҳаи асосӣ ва сердаромади ноҳияи нуробод ба шумор рафта деҳқонон бо истифода аз тухмиҳои хусифати ба шароити маҳал созгор марҳила ба марҳила майдони киштро зиёд карда истоданд. инак бо оғози маъракаи кишту кори баҳорӣ аҳли заҳмати хоҷагиҳо дар заминҳои барои картошкакорӣ пешбинишдаи сарихош, муҷихат ва пандовчӣ бо истифода аз тухмиҳои хусифат ва ҷалби техникаҳои соҳавӣ ҷиддуҷаҳд доранд то дар муҳлати кӯтоҳ кишти кори зироатҳоро анҷом диҳанд. дар ноҳияи нуробод масоҳати заминҳои киштшаванда солҳои охир то андозае кам шуда истодааст, зеро бештари заминҳо дар минтақаҳои зериобунӣ нерӯгоҳи барқи оби роғун қарор дошта. аз ин рӯ деҳқононро зарур аст ки аз ҳар як порча замини мавҷудаи назди ҳавлигӣ, заминҳои президентӣ ва дарахтони байни боғот оқилонаву самаранок истифода баранд то истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ боз ҳам афзояд. бо гузаштан ба шаклҳои нави хоҷагидорӣ давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвари азизамон дар ҳудуди ноҳия қариб 1000 хоҷагии деҳқонӣ ташкил гардид. дар ин замина 8560 нафар шаҳрвандон соҳиби замин ва ҷойи кори доимӣ шуданд ки ин омил ба беҳтар шудани сатҳи иқтисодии деҳқонон мусоидат намуд. соҳаи асосӣ ва пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияи Рашт асосан кишоварзӣ ба шумор рафта бо мақсади афзоиши маҳсулот аз қабили картошка ва дигар намуди зироатҳо масоҳати 1068 гектар замини ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ба саҳмдорон вобаста шуданд то деҳқонон майдони кишт ва истеҳсоли маҳсулотро зиёд карда заминҳои бекорхобида марҳила ба марҳила ба гардиши кишоварзӣ фаро гирифта шавад. бо мақсади тараққӣ додани соҳаи картошкакорӣ барои ноҳияҳои минтақа дар ноҳияи нуробод аз ҳисоби барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд соли дуюм аст ки деҳқонон бо тухмиҳои хусифат таъмин карда мешаванд то давра ба давра аз ҳисоби ҳосили ба дастомада афзоиши майдони кишту истеҳсоли картошкаи дигар хоҷагиҳо таъмин карда шавад. аҳли заҳмати хоҷагиҳои картошкакор баҳри он ҷиддуҷаҳд доранд то ин ки дар таъмини бозорҳои кишварамон бо истеҳсоли маҳсулоти хусифати картошка саҳми босазои худро гузоранд.